муштандбонаи бо маҳорати тоҷик Мижгона Самадова пирӯзии дуюми хешро дар қаҳрамонии ҷаҳонии бокс истиқбол гирифт. Мижгона дар даври ҳашагниҳои намояндаи Кения Паулин Чегро шикаст дод. ҳарифи африқоии Мижгона нерӯсанҷиро хеле бо суръати баланд ва ҳамчунин саросимагии зиёд оғоз намуд ва ин ба зарбаҳои зиёди нишонраси гурдофариди тоҷик оварда расон. Мижгона хеле хуб дифоъ мекард ва ҳаракатҳояш бо пой низ қобили таҳсин буд ва дар дақиқаи сеюми даври аввал ҳарифро ба нокдаун равона намуд ва дар ин давр 5 довари қазоваткунанда бартариро ба Мижгона Самадова доданд. Раунди дуюмро бошад Мижгона бо оварии бештар оғоз намуд ва ба ӯ даст дод ки то ҳарифро дар ҳамон дақиқаи аввал маротибаи дуюм дар ин нерӯсанҷӣ нокдаун намояд. Ба довар баъди шумориш иҷозати идомаи рақобатро ба намояндаи Кения надод. Мижгона Самадова бошад пеш аз муҳлат пирӯзӣ ба даст оварда ба даври чорякниҳоии чемпионати ҷаҳон роҳ ёфт. Мижгона Самадова барои ба марҳилаи нимниҳоии чемпионати ҷаҳон баромадан бо муштандбонуи кишвари Тайланд Пунрави Роинрос рақобат хоҳад кард. ӯ бо шикаст додани намояндаи Кореяи Шимолӣ ба ин марҳила баромад.